Ассалому алейкум бародаро, сози ҳама каси хубем. Короче, як холбачи мо Қурбонов Мухаммадали Бобоевич 13/02/2001 таваллудаш дар шаҳри Москва метро Шонковский гум шуда. Як 15 рӯз мешавад номерош куштагӣ. Ай хонум бурун буд, номерош куштагӣ ҷавоб намедиҳад. Ҳеҷ ки намедонад дар куҷо. бародаро касе мебинад ин бача дар куҷо, ҳамин ба ҳамин номеро занг занед. Илтимос, пешаки раҳмат. салом дӯстони меҳрубон, хай худтон диде ки мақсад бачаи хола Акай Муҳаммадалӣ гап задам. Додара ки дар экран мебинеш, хоҳиш мекунам мисли ҳам дигар видеоҳо ҳамун я лайк комментария шумо ҳеҷ намеша ё падилитсаш мекунед, ба хотири Аллоҳ ҳаракат кунед то ҳами додара ка мо биёвем, ба хотире ки худои дарда ҳеҷ каса нишонад я дарди фарзанд сахт аст. Мо диде ёфтем хирсанди мардума диде. хоҳиш мекунам ҳаракат кунед, ҳами видеоро паҳн кунед, дроз нестай то ҳами бачаака мо биёем ба хотири худо. бародари азиз дар ҷое ҳастӣ, хай кун гапи паст билан назанем бачаҳо ёша баъзеёш хай дими дихтарон мераванд, баъд хай меоянд бо исуса баҳона мекунанд. эҳтиёт боша, ё ки ақаллан ҳаму сезон меқапанд, милиса меқапанд, тузде ҳаму я телефон ёфтан паданалад я минутай акаман дар фалон ҷоам қапиданем, ё ки накавем на ина 10-15 рӯз гум мешавед, баъд ина меброянд дар ютуб, баъд боз зора мекунанд ки удалит кунӣ. ин хеле нохуб аст. ба ҳам хотир худованд мушкили хештавоша осон кунад ва сабр шонтия ва парвардигори додарака ёфт кунад. дӯстони азиз, эҳтиёт бошем, эҳтиёт боше ки ҳозир вазъият нохуб аст, ростиш нохуб аст. аз ҳисобе ки бачаҳо ёша бисёрша ҳаму маводи мухаддир бигем ака ба расинагемаш ҳамаи бачаҳо ёша инами бисёри маҳал бачаҳои дуворни ка истифода мебаранд, суни калон метиҳанд, иҷабар уҷабар баъд мегиранд луғмаи дастшон мекунанд. шо ба хотири я зиван гирифтан ҳаму мақсад милисаҳои раса дар назар дорам. эҳтиёт боше ҳама тарафа. бисёрша мақсад кофтем ёфтем ки дар сезои дигар видео накардем ки хай қапидан аз рӯи ҳамин хелӣ. эҳтиёт боше, худованд мушкилитон осон кунад, додарак ёфт шава. раҳмати худо барои дастгирии ҳамат ки чӣ қадар кӯшиш мекунем мардуми ниёзманда ҳаракат мекунем, кӯмак кунем. худо нигаҳдор. ассалому алайкум.